Ина нигоҳ кунед, нигоҳ кунед, нигоҳ кунед. Ина ҳамин духтарак номаш Гулчеҳра ҳай. Духтари Қиёмиддин ҳай охи. Қиёмиддин поён, поён, а қишлоқ поён. Ин ҷудо духтари боадаб, ҳамин духтари нағз ки 5 бор шавҳара алиш алиш кард. 5 бор шавҳар кард. Лекин ёраш ҳамин ёр монд. Дӯстони гироми қадр, занҳову мардҳо, апаҳову холаҳо, бибиҳову бобоҳо, ба ҳар яки шумо чиптаи, яъне ки ҳавопаймо лозим. Саргарангед, аз куҷо гирам, ки ба муроҷиат кунам? Пас азизон, ба авиакассаи Шаҳноза ба ватсапаш навишеду соҳиби билет гардед. Бовар кунед, дар вақташ расида ба куҷое набошад меред азизон. Саломат бошед. Авиакассаи Шаҳноза рақамҳояшро ман хеле мегузорам. Майлашми? Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Нозаҷон, иҷа дуро гӯш кунед, занако. Ман кор дарафтесам, та айпаи ҷому гири хона шав, та айпаи хӯрок. Фаҳмо? Майлаш. Ман бега мебиём, хона ҷому гир кардагӣ бошад, овқуту тайёр бошад. Маро фаҳмиде? Барори кор. Рафтан Лайлию Маҷнун. Таёқ барин меистед, мешинеда накун. Майлаш. Апаҷон. Лабай. Ман шумои апаҷон гум майлаш ми? Майлаш. Мана молодец гӯем. Майлаш, шумо молодец. Шоколад гӯем. И вой, шумо шоколад. Амин, як чиё ман аз шумо пурсам? Чия? Исфандиёрба гӯем, якта хар харам, ҳамин обкашонӣ бисёр душвор шуда истодааст. Э, гӯш кунед. Сафари гузашта мардакам ба хар биёрен гӯям, шумоё овардан. Ҷим.